Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай шаби 2 март турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари амрикоӣ зодаи Фаластин Абдулкарим Аль-Селвадӣ хоҳад шуд. Дар ин навор мо оиди ин ду варзигар ба шумо маълумот медиҳем, оиди бартариҳои онҳо гап мезанем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. оғоз мекунем аз рақиб. Абдулкарим Аль-Селвадӣ, варзигари 28-солаи амрикоӣ зодаи Фаластин, қад 1 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. рекорди касбӣ 15 ғалаба ва 3 бохт. ғалабаҳо 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. аз бохтҳо бошад, пас ҳар се бохтҳои ӯ бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ буданд. Абдулкарим карьераи касбии худро соли 2012 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Brave SF, LFA, Fury FC ва Dana White Contender Series баромад кардааст ва ӯ дар ташкилоти Brave SF ва Fury FC чемпион шудааст. соли 2023 баъди чемпион шудан дар ташкилоти Fury FC, Dana White ба ӯ муҳориба дар ташкилоти Dana White Contender Series дод ва рӯзи 15 августи соли 2023 Абдулкарим дар октагони Dana White Contender Series бо англичан Ҷорҷ Хардвик вохӯрд ва дар муҳорибаи сераунда бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва ҳамин гуна ӯ соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC гашт. акнун Абдулкарим Аль-Селвадӣ аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC аллакай шаби 2 март зидди варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов мегузаронад. Лоиқ Раҷабов, варзигари 33-солаи тоҷик, қад 1 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. рекорди касбӣ 17 ғалаба ва 5 бохт. ғалабаҳо 7 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо 1 бохт бо тариқи нокаути техникӣ ва 4 бохти дигар бо қарори доваро. Раҷабов карьераи касбии худро соли 2012 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Alash Pride, PFL, Eagle FC ва UFC баромад кардааст. ҳамчунин Лоиқ дукарата финалисти ташкилоти PFL шуда буд. моҳи марти соли 2023 дар турнири калони UFC 285 рақиби Эстебан Рибович осеб гирифта аз муҳориба даст кашид ва менеҷери машҳур Али Абдулазиз ба ташкилоти UFC Лоиқ Раҷабовро пешниҳод кард ва роҳбарони UFC розӣ шуданд. ҳамин гуна Лоиқ Раҷабов бо UFC шартнома баста дар муддати кӯтоҳ муҳориба зидди варзигари ҷавон ва бебохт Эстебан Рибовичро қабул кард ва онҳо яке аз беҳтарин муҳорибаҳо ташкил карданд, ки дар натиҷа Лоиқ бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. баъди чунин муҳорибаи дурахшон ташкилот ба Лоиқ зуд рақиб ёфтанд ва аллакай моҳи июни соли 2023 Лоиқ Раҷабов дар дуюм муҳорибаи худ дар UFC бо Матеуш Ребецкий вохӯрд ва мутаассифона дар ҳамон муҳориба Лоиқ дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд ва ин аввалин мағлубияти фаврӣ дар карьераи Лоиқ шуд. баъди муҳориба маълум шуд ки Лоиқ бо осеб ба ҷанг баромад ва баъди ҳамон мағлубият Лоиқ Раҷабов танаффус гирифта осебҳои худро табобат кард ва акнун барои муҳориба омода аст. ҳозир бошад дӯстон, мегузарем ба бартарии ҷанговарон, таҷриба, тобоварӣ ва сину сол. дар сину сол Абдулкарим аз Лоиқ ҷавонтар аст, лекин Лоиқ таҷрибаи калонтар дорад ва бо рақибони хеле сахт вохӯрдааст. дар тобоварӣ бошад онҳо ҳардуяшон баробаранд, барои ҳамин дар ин ҷо бартариро ба ҳардуяшон медиҳем ва мегузарем ба стойка. чӣ гуна ки аз рекорди онҳо фаҳмидед, ҳардуяшон дар стойка ҷангиданро дӯст медоранд, аммо ғалабаҳои Селвадӣ дар стойка аз ғалабаҳои Лоиқ дида зиёдтар аст ва гуфта мешуд ки дар стойка бартариро ба ӯ дода мешавад, аммо не дӯстон. бале, ӯ дар стойка ғалабаҳои зиёдтар дорад, аммо зидди кӣ? зидди рақибони на он қадар сахт. ин якум. дуюм ин ки ӯро худашро низ 2 маротиба ба нокаут равон кардаанд. ана Лоиқро бошад ҳоло чунин шикаст додагӣ нестанд, барои ҳамин дар стойка бартариро ба Лоиқ медиҳем, лекин фаромӯш намекунем ки ин MMA аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад.
мегузарем ба гӯштин. вақтҳои охир абдулкарим зиёдтар гӯштин мегирад. ана лоиқ бошад тарафдори гӯштин нест, аммо агар дар стойка корҳояш барор нагирад, пас ӯ ба гӯштин мегузарад ва дар гӯштин лоиқ хеле сахт аст. шумо танҳо муҳорибаҳои ӯро дар PFL тамошо кунед ва худатон ҳамаашро мефаҳмед. барои ҳамин гӯштинро низ ба лоиқ медиҳем ва мегузарем ба прогноз. прогнози мо дар ин муҳориба ғалабаи Лоиқ Раҷабов дар раундҳои охир бо тариқи нокаути техникӣ. дӯстон, бале, Абдулкарим ҷангвари ҷавон ва бақувват аст, аммо Лоиқ таҷрибаи калон, манаҳи сахт, стойкаи хатарнок ва гӯштини хуб дорад. дар муҳориба зидди Матеуш Рибецкӣ Лоиқ осеб дошт. бовар кунед дӯстон, Лоиқ ҷангвари хеле сахт аст ва ӯ феъли чемпионӣ дорад. аз ҳамин сабаб ӯро шикаст додан осон нест ва мо фикр мекунем ки ин дафъа Лоиқ беосеб мебарояд ва дар раундҳои охир дуюм ё сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда мағлубияти худро маҳкам мекунад ва мо албатта ки ба ӯ дар ин кор муваффақият орзумандем. дӯстон, прогнози мо барои ставка кардан нест. ставка кардан ҳаром аст. илтимос, ин чизро фаромӯш накунед. прогнози мо танҳо барои маълумот аст. шумо метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.